ассалому алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракатуҳ. Бародарони мардуми тоҷик, миллати тоҷик, салому дуруди худамро барои шумо арз мекунам ва имрӯз дар шабакаҳои иҷтимоӣ як навореро аз Насриддинов Хайрулло Бориевич гӯш кардам. Оиди Иззат Амон сухан кардиянд, ки мегӯянд, ки на танҳо ӯ озод, балки сафорати Тоҷикистон дар Москав шаваду сафир шаваду оиди ин сухан кардиянд. Ин албатта бояд пеш аз сухани худамро гуфтан ба шумо арз кунам, ки Иззат Амон худаш як қаллоб аст. Як бародари наздики моро дар вақти карантин фиреб кардагӣ буданд. 200 ё 300 ҳазор рубльшона гирифта, то ки ба сӯи ватантон, ба сӯи Тоҷикистон равонтон мекунем гуфтанд, равон накарданд. Пулшона гирифта буданд, надоданд. ба ҳамин хотир суханронии Иззат Амон ва имрӯз фитнаҳое ки дар Москаву дар Тоҷикистону дар ҷаҳон шудааст, ино ҳамашон хато ҳастанд. зеро ки Худованд дар Қуръон мефармояд, ки аъузу биллаҳи минаш шайтонир роҷим, алфитнату ашадду минал қатл. Садақаллоҳул азим. Худованд мефармояд, ки байни худтон фитна наандозед, зеро ки фитна андохтани байни мусалмонҳо аз куштани мусалмонҳо дар гуноҳ ҳушвазнинтар аст. ба ҳамин хотир шумо фиреб нахӯред. иншоаллоҳ ҳамаш хуб мешавад. ба сӯи пеш қадам задан дар кор. худо хоҳад, худои меҳрабон ҳамаи мардуми тоҷика дар ҳифзу амонаш нигоҳ мекунад. Вассаламу алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракатуҳ.